идомаи хониши бадеии романи мавҷи муқтадир. Пулот саҳарии вақти ноништа мактуби майёр Петровро хонд. Вай дер гоҳ сарашро поён афканда, як буридаи нонро хаёлмандона пора карда, нишасту баъд сар бардошта модарашро таъна зад. буваҷон, барои чӣ дирӯз шумо аз ман мактубро пинҳон кардед? бале бачаам, дилам нашуд ки ба ту нишон диҳам. акнун таъна назанӣ ҳам мешавад, писарам. бе ин ҳам ман. инро гуфту дар пилки чашмони Хайрӣ қатраҳои ашк овезон шуданд. Пулот фавран модарашро тасаллу дода гуфт: бубахшед буваҷон, гирья накунед. дилам бовар мекунад ки падарам зинда аст. мешунавед? падарам зинда аст. ба қарибӣ рафта ӯро мебинам. боз дар бораи дарди худат гап мезанӣ, гуфт Хайрӣ, ки аз овозаш маълум буд, ки мегирияд. барои чӣ шахсан дарди ман будааст, буваҷон? акнун ин дарди ҳамаамон, вазифаи ҳамаамон буданаш шарт аст. вай бо чашм ба мактуб ишора кард. дидед, ин мактуб маро ба фронт, ба назди падарам, ба назди рафиқонам даъват мекунад. барои хуни падарамро рехтанаш ман бояд аз душман ниқор гирам. маро аз ин роҳ барнагардонед, буваҷон. гап ин тавр не, Пулот. ман туро аз роҳат нагардонидам. ба назди падарат рафтан барои ту қарз буданашро мефаҳмам. аммо ман танҳо мемонам. барои чӣ танҳо мемондаед? баҳор чӣ? Халиламак чӣ? мактабатон? Пулот, писарҷонам, Хайрӣ андак табассум кард. мана акнун ту ҳам маро тарбия карданӣ ҳастӣ. фаҳмам ба ҳамааш мерасад. аммо писарам, ту ҳам инро ба гӯшат сурб барин рехта мон, ки ҳеҷ кас ҳеҷ гоҳ барои модар ҷойи писарро, барои зан ҷойи шавҳарро гирифта наметавонад. хотирҷамъ бош, ҳамаи чизҳоятро бо дастони худам тахт карда, тӯшаи роҳи дур ва хавфнокро худам баста медиҳам. лекин гирья намекунам гуфта ваъда намедиҳам. зеро ки ман модари ту ҳастам. дили модарат дарду аламро ҳам, ифтихорро ҳам медонад. бинобар ин вақте ки ту дар бораи ба ҷанг рафтан гап мезанӣ, дилам танг шуда ба дард меояд. маро коҳишmadeh. занаки ақиб монда нагӯ, писарам, хубӣ? Хайрӣ ҳамавақт бо писараш ҳамчунон бо марди калон суҳбат мекард. дар айни ҳол аз суханони бо меҳр гуфтааш ҳаяҷони махсус ва меҳрубонии самимона ҳис карда мешуд. меҳри ӯ ҷароҳати кушодае буд, ки Пулот ба ин ҷароҳат марҳам гузоштан хоста ба модараш наздиктар омад ва мӯйҳои ҳанӯз ягон тора ҳам сафедӣ наафтодаашро даст расонида навозиш кард. буваҷон, шумо барои ман аз ҳама азиз ва қиматнок, аз ҳама меҳрубон ва аз ҳама боақл ҳастед. раҳмат, писарам, гуфт Хайрӣ, дасти писарашро сипосгузорона фушурда. ҳамин вақт дар байни ҳавлӣ духтари номабар пайдо шуд. сумкаи вай ғайриодатӣ холӣ буд. аз афти кор вай ҳоло ба хонаҳо газетаю журнал бурда намедод. намуди духтар ҳам ғайримуқаррарӣ расмӣ менамуд. салом, Хайри хола, гуфт духтараки номабар хушҳолона. ана баъд ба тарафи Пулот ҷиддӣ рӯй овард. Содиқов, ба ту повестка имзо кун. Пулот хурсандона ба модараш нигариста, аз чашмони ӯ азобашро ҳис карду ва худро даст гирифт. Хайрӣ бо иродаи зур худро ба табассум маҷбур месохт. мана писарам, ба муродат расидӣ. рост, буваҷон, рост. комиссарияти ҳарбӣ маро даъват мекунад. дида истодам, ки ба хурсандӣ ба рақс кардан тайёрӣ, писарам. не, буваҷон, гуфт Пулот гунаҳкорона ва шармида. мана мебинем, ки ҳозир аз имтиҳонҳоро аъло супориданат ҳам зиёдтар хурсанд менамоӣ, гуфт модараш зиракона. фақат
бо ин хурсандиам боз модарамро ғамгин накунам гуфта метарсӣ. ба ман дилат месӯзад, раҳмат меояд. Пулот абру дар ҳам кашида ба модараш маънидорона нигоҳ кард. Раҳмам ояду дилам сӯзад, ин ганда чӣ, буваҷон? Намедонам. Ҳамааш вақту соат дорад. Ана ҳозир чӣ? Пурсид Пулот. Ту маро дӯст медорӣ? Ҳозир ин барои ман аз ҳама муҳимтар аст. Ба комиссарияти ҳарбӣ ман ҳамроҳи ту меравам. Ту ба ин розӣ? Пулот ба модараш чӣ гуфтанашро надонист. Хайрӣ шарм доштани писарашро ҳис мекард. охир вай ба ҷангравӣ тайёрӣ мебинаду модараш гӯё бачаи синфи якумро ба мактаб мебурда бошад. Аз дасташ гирифта ба комиссарияти ҳарбӣ бурданист. аммо муҳаббати модар Пулотро аз тавсани ғурурии навҷавонӣ фаромадан маҷбур месохт. хуб шудааст, буваҷон, аммо гап дар он ки то аз ҳар гуна комиссияҳо гузаштанам нигоҳ карда истодан лозим меояд. ҳеҷ гап не, нигоҳ карда меистам, гуфт Хайрӣ. Хайрӣ ҳанӯз аз рӯи миз мактубро он тараф гирифта намонда, Халиламак ҳамроҳи Баҳор пайдо шуданд. Оҳангари пир аз мактуби майёр Петров хабардор шуда буд ва ба дилдорию тасалло дарди ҳамсояашро сабуктар кардан мехост. Хайрӣ ба рӯи миз чойнаки калонро оварда, мактубро ба Халиламак дароз кард. Халиламак кани хончӣ гуфта онро ба дасти духтараш дод. Баҳор садояшро бароварда мактубро хонд. дар чашмони Хайрӣ боз ашк намоён шуд. ин кори Хайриро маъқул надониста Халиламак сар ҷунбонид. барои чӣ гирья мекунӣ, хоҳарам? охир вай зинда аст кӯ? ярадор шудаанд, гуфт Хайрӣ бо маҳзунӣ. эҳе, ҷони одам аз санг сахтару аз гул нозуктар мегӯянд. ту ҳам, духтарам, аз санг сахтару аз пулот маҳкамтар бош. пулотро дар оташ обу тоб медиҳанд. кани оби чашмонатро пок кун, кани тезтар. ин ҷанг чунон ҷанг шуд ки ба куҷое равӣ дарду алам ашки ҳасрат аст. шаб ба маҷлиси шумоён омада натавонистам. ба совхоз рафта будам, ба хонаи Қосимов. вай дӯсти бисёр наздики шавҳарат мешавад, медонӣ? ба сари вай он қадар ғаму ғусса, дарду кулфат омадааст ки дили одами шунидагӣ об шуда меравад. аз ин 2 моҳ муқаддам дар остонаи Ленинград писари калонияш ҳалок шуда буд. Аддина дар бораи ҳалок шудани додари ягонааш мактуби сиёҳ гирифт. ба рӯи вай бечора нигоҳ карда намешавад. аз ғаму ғусса сӯхта сиёҳ шудааст. лекин дар чашмонаш як қатра ашк намебинӣ. одам аз санг сахтар, гуфтанашон ана ҳамин дия, хоҳарам. Хайрӣ чашмонашро калонтар кушода бо ҳайрат ба оҳангари пир нигарист. ин даҳшат, худаш чӣ гап? чӣ воқеа рӯй медиҳад, падар? ҷанг ҳамин тавр. раҳму шафқатро намедонад, хоҳарам. барои чӣ Қосимов ба ман хабар надодааст? охир вай барои мо бародар барин аст кӯ? пурсид Хайрӣ. худи ман тасодуфан шунидам. Қосимов ғаму ғуссаашро ба дарун гирифта гаштааст. худат рав, хоҳарам, ҳолу аҳволашро баъдан пурс. албатта меравам. оби чашм рехтан бас, хоҳарам. мебинӣ, Ҳайдар нағз шуда боз адаби фашистонро медиҳад. Пулот ин суханонро бо диққат гӯш карду ба дигарон нафаҳмонида повесткаашро оҳиста ба назди Баҳор гузошт. духтарак ба повестка зуд чашм давонду дар чеҳрааш ҳам хурсандӣ, ҳам ҳайрате акс ёфт ва қариб монда буд ки Пулотро ба армия даъват кардаанд гуфта фарёд занад. аммо ба гулӯяш гӯё чизе дармонда бошад, оҳиста гуфт: дадоҷон, нигоҳ кунед, Пулотро ба армия даъват кардаанд. Хайрӣ сар ҷунбонида тасдиқ кард. бале, Пулот ҳам моро ба қарибӣ монда меравад. ман то ин вақт ӯро бача хаёл карда мегаштам. маро бубахш, писарам, дар назари модар фарзанд ҳамеша кӯдак аст. мана акнун ватан бовар карда
пулодро ба ёрӣ даъват намудааст. пулод ба модараш маънидорона нигарист. бо ин нигоҳ аз афташ ба вай миннатдорӣ изҳор мекард. баҳор бошад, чӣ тавре ки бегоҳ буд, чашм наканда ба рӯи пулод ҳамон тавр менигарист. халиламак дасташро ба ришаш шона зада, бо тамкин ва ҳатто бо садои бурро гап зад. сарат аз санг, устухонат аз пулод шавад. гиру ҳаргиз нагирон. дуо мекунам, ки қаҳрамонӣ нишон бидиҳӣ, писарам. мақоле ҳаст, булбул гулро одам ватанашро дӯст медоштааст. беҳуда ин гапро нагуфтанд. ватанамон гирифтори мусибату зери бори ғам аст. то он рӯзе ки фашистони ҷаллодро саросар тормор накунем, рӯи хушбахтиро намебинем. гирья накун, ҳамсоя. вай ба хайрӣ рӯ гардонд. писаратро танҳо ту гусел накардаӣ. кадом оиларо мисол бигирӣ, хешовандонашон дар фронт ҳастанд. охир онҳо барои ту, барои бахту саодати ту ҳам меҷанганд. ҳамаи мо дар назди он азаматҳо қарздор ҳастем. воқеаҳои аз сар гузаронидаи онҳоро шунавӣ, ақлат намегирад. онҳо аз дарёҳои яхбаста шино карда мегузаранд. аз ботлоқҳо тӯбҳояшонро кашола карда мебаранд. барои ватан хун мерезанд. дар он ҷо марг ҳамчун борон меборад. солдатҳоямон аз марг натарсида, хоки модар ватанро синасипаркунон ҳимоя мекунанд. баръакси ҳол, ҷангҷӯ хонаҳои онҳоро вайрон карданаш мумкин аст. онҳо инро мефаҳманд. ту ҳам пулод, боз ҳам ба пулод муроҷиат кард. барои хоки ватанро аз фашистон пок кардан, ҳимоя намудан меравӣ. падарвор, нотарс ва баҳодур бош. фашистонро тормор карда, ба қишлоқамон зафарманд, бо рӯи сурх баргард. рӯзи дигар хайрӣ то комиссарияти ҳарбӣ ба писараш ҳамроҳӣ кард. бо вуҷуди он ки пулод намехост, баҳор ҳам аз паси онҳо равона шуд. пулод бо баҳор якравона муноқиша карда, рӯзи хурсандиашро ба хафагӣ табдил додан нахост ва ҷуз ин баҳор аз пулод бо исрор талаб кард, ки ӯро низ ба худ гирад. ин рафтори духтарак ба пулод писанд омад. ба маркази раён онҳо пиёда рафтанд. боди гармсер вазида, бо ҷоруби ба чашм нонамоёнаш чанги зарди роҳро ба ҳар тараф бенизом мерӯфт. чандин бор аз паси онҳо мошинаҳо омада гузашта рафтанд. барои он ки зери чанг намонанд, онҳо худро аз роҳ канортар мегирифтанд. роҳ дур буду, лекин пулод инро ҳис намекард. вуҷуди ӯро ҳаяҷони хурсандиомез фаро гирифта буд. аз паҳлӯи баҳор бардам қадам зада, бо ӯ саргарми суҳбат мерафт. аммо хайрӣ ғарқи хаёлоти худ аз онҳо чанд қадам ақибтар оҳиста оҳиста мерафт. вай дар як шаб пажмурда шуда буд. аз писараш ниҳони расо гирист. ҳамин ки пулодро медид, ашки чашмонашро фурӯ менишонид. ғами шавҳараш ҳанӯз аз байн нарафта, ташвиши писараш сар шуд. ақаллан аз шавҳараш ягон хабар меомад, як нав дилаш осудаю дардаш сабуктар мешуд. аммо бо шавҳараш чӣ воқеа шуд, номаълум аст. акнун кӣ медонад, ки пулод куҷо меравад? хайрӣ аз шаб ин ҷониб ҳар қадар азоб кашад ҳам, кӯшиш мекард ба писараш ошкор насозад. ба ӯ хандакунон менигаристу ҳар чӣ гӯяд розӣ мешуд, тасалло медод. ҳозир ҳам аз паси пулод ва баҳор қасдан оҳиста қадам мегузошт, ки ҳардуяшон суҳбат карда раванд, аз якдигарашон сер шаванд. агарчи ғаму андӯҳ ӯро хеле афкор карда буд, вай мондагиро ҳис намекард. бо чунин номусе, ки гӯё ба тақдир тан дода бошад, гапи ҷавонҳоро гӯш мекарду мерафт. то шумо ба ҷанг даромадан, ҳайдарамакам ҳам эҳтимол сиҳат шуда мемонанд, пулод? гапам рост не? мепурсид баҳор. эҳтимол нағз шаванд,
ҷавоб дод Пулот. Шумо якҷоя сурат мегиронед. Ту сурататро ба ман мефиристӣ? Гуфт Баҳор. Гапи ғалатӣ мегӯӣ. Дар ҷанг ба сурат гирондан вақт намешавад. Нодуруст мегӯӣ. Ба газетаҳо суратро аз куҷо мегиранд? Ҳатто ҷангро ҳам ба кино мегиранд. Инро медонӣ? Пурсид Баҳор. Кӣ сурат мегирад мегӯӣ? Кинооператорон? Ин кори онҳо. Пулот бо Баҳор монанди он ки калонсол бо кӯдак бо виқор ва илтифоти мағрурона гап мезад. Ҷанг тамом шавад, хаёлмандона гуфт Баҳор. Шумо ба хонаатон бозгардед, тамоми мардуми қишлоқ ба пешвози шумо мебароянд. Пулот ба ӯ нигоҳ накарда тез пурсид. Ту чӣ? Баҳор сарашро хам кард, шитобон вале қатъӣ гуфт. Ман бо як бағал гул пешвоз мегирам. Аз саратон гул мепошам. Хайрӣ гапи ӯро шунида оҳ кашид. Эҳ духтарам, илоҳӣ ба умеду орзуят расӣ. Кошки ҳамон рӯзҳо тезтар меомаданд. Вақте ки онҳо ба комиссарияти ҳарбии район омаданд, рӯз аз чоштгоҳ гузашта, ҳавлии калон аз одам пур шуда буд. дар ин ҷо ҳамонҳое буданд, ки бо чомадон ва борхалтаҳояшон ба армия рафтан тайёрӣ медиданд. дар байни даъватшудагон ҷавонҳои наврас ва онҳое, ки сардори оила шудаанд, баъзе дар рӯи чомадон, баъзе дар замин менишастанд. қисман рост меистоданд. худро дошта натавониста механдиданд. чеҳраи дигарон ҷиддӣ ва андешаманд буд. дар як тӯдаи дигар ҷавонзане кӯдакашро ба сари синааш пахш карда, аз рӯи шавҳари ба армия равандааш чашм намеканд. ба кружкаи тунука чой рехта дода менишаст. дар гурӯҳи дигар пиразани мӯйҳояш тамоман сафед сари писари қадбаланди шармгинашро ба сандуқи дилаш зер карда ва гаштаю баргашта саросемаворона аз сару рӯяш бусида гап мезаду гап мезад ва шояд ба писараш роҳи сафед металабид. дар гурӯҳи дигар ба ҷавони даъватшуда ош мегиронданд. ҳар яке дар он давра нишастагон кӯшиш мекарданд, ки он ҷавони даъватшуда як бор аз дасти ӯ ош гирад. дар ҳавлӣ даъватшудагони ҳамсину соли Пулот аз ҳама зиёдтар буданд. ба ҳамаи онҳо лозим меомад, ки комиссияи тиббиро гузаранд. онҳо бо либосҳои муқаррарии худашон, бо пиҷакҳои кӯҳнае, ки аз пӯшидан танг шудаанд, куртаҳои сафед, яктакҳои рангоранг, баъзеашон ҳатто дар танашон ҷомаҳои пахтадор пӯшида омада буданд. вақте ки коркунони комиссарияти ҳарбӣ либоси ҳарбӣ дар танашон бо ташвишу тараддуд аз ҳавлӣ шитобон мегузаштанд, ҳамаи даъватшудагон якдилона аз паси онҳо бо эҳтиром ва ҳавас менигаристанд. дар байни даъватшудагон Пулот дарҳол ҳамсинфонашро дид, ки онҳоро ёру дӯстонашон ба иҳотаи худ гирифта буданд. Пулот ҳамроҳи модарашу Баҳор ба назди онҳо омаданд. суҳбати умумӣ авҷ кард. Пулот барои супурдани повесткааш ба яке аз хонаҳо даромад. ҳамин ки баргашт, ҷураҳояш ӯро ҳалқавор печонида гирифтанд. Пулот, аз падарат ягон хабар ҳаст? Мепурсид яке. нағз мешуд, ки моро ба ягон омӯзишгоҳи ҳарбӣ мефиристоданд. Гапам дуруст не? Мегуфт дигаре. мумкин аст, ки туро фиристанд. Ту аълохон. Пулот, чӣ кор кунем, ки ҳамаамонро ба як қисми ҳарбӣ фиристанд? ту хабарҳои охиронро нашунидӣ? Пулот бо даъватшудагон суҳбат карда меистоду як зайл ба даре, ки дар паси он комиссияи тиббӣ кор мекард, бесаброна менигарист. оқибат аз хонаи комиссияи тиббӣ зани хилъати сафедпӯш берун омада, фамилияи Пулотро гирифта, ӯро ба дарун таклиф кард. дар он ҷо Пулотро қариб як соат нигоҳ доштанд. дар ин муддат чанд ҷавоне, ки баъди Пулот даромада буданд, аз комиссия гузашта баромаданд. бо Пулот чӣ воқеа рӯй дод? Хайрӣ инро нафаҳмида хавотир мешуд. вай гоҳо ба рӯи Баҳор менигаристу сухане намегуфт ва чашм аз тирезаи хонаи комиссия намеканд, ки
он ҷо дар халтаҳои сафед андармони кори худ буданд. ниҳоят дар остона Пулот намудор шуд. ғамгин ва абрувонаш пурчин буд. ба ҳеҷ кас нигоҳ накарда, вай рост назди модараш рафт. Хайрӣ авзои ӯро фаҳмида, тозон ба пешвозаш баромад. «Чӣ шуд, писарам?» Пулот китфонашро дарҳам кашид. «Надонам, барои чӣ ба рентген фиристоданд. ҳоло шумо дар ягон ҷо мунтазир шавед». Баъд вай модараш ва Баҳорро дар хараки холие, ки дар як гӯшаи ҳавлӣ меистод, бурда шинонид. Пулот сархам ба хонаи охирини толор, ки ба дараш кабинети рентгенӣ навишта шуда буд, гузашта даромад. Дергоҳ интизор шудан лозим омад. Пулот қариби бегоҳӣ берун баромад. Вай ба харак бо ранги парида ва парешонхотир наздик шуд. аз асабоният лабонаш мепариданд. «Кани буваҷон, ба хона меравем», гуфт ӯ. Ба рӯи Баҳор нигоҳ кардан ҳам намехост. «Чӣ гап шуд, писарам? Маро ба аскарӣ нагирифтанд». Дар чашмҳои Хайрӣ ҳисси тарс пайдо шуд. «Барои чӣ охир? тезтар гап зан. Аз ту ягон чиз ёфтанд?» «Ту, буваҷон, хавотир нашав. Эҳтимол касали сил дошта бошӣ, мегӯянд». Ранги Хайрӣ фавран парид. Пулот панҷаҳояшро гиреҳ карда меистод. «Буваҷон, ин гапи нодуруст. Ман сиҳатам. Онҳо хато карданд. Ман ҳеҷ гуна касал надорам». Аммо Пулот худашро тасалло медод. Ба қавли духтур, касали ӯро қатъиян муайян карда бошанд ва ҳеҷ шубҳае набуд, ки вай ба хизмати ҳарбӣ мерафта бошад. Пулот хулосаи комиссияи тиббиро, ки ба хизмати ҳарбӣ ӯро ношоям баровард, нисбат ба худ ҳамчун ҳукми ҷазо қабул кард. ҳатто вай аҳамият надод, ки аз вай касали сахт ёфтаанду ин касал шуши ӯро аз кор мебароварад. аз ҳама барои ӯ он чиз даҳшатангез буд, ки ӯро ба армия даъват намекунанд. дар қалбаш чунон эҳсосоте пайдо шуд, ки гӯё дар зиндагӣ ӯро аз чизи муҳимтарине маҳрум сохта бошанд. орзуи дурахшонашро набуданд. он на танҳо орзуи қалбӣ, балки талаботи маънавии ӯ буд. тамоми ин рӯзҳо вай хаёлан дар оянда, дар майдони ҷанг, дар паҳлӯи падараш ва рафиқони ӯ мезист. вай ба ҷуз ин қисматеро хаёл ҳам намекард. анвар гуфта буд, ки дар ҳар гуна шароит мардонагӣ зоҳир кардан мумкин аст. агарчи ният ва орзуи қаҳрамонӣ дили ӯро гарм мекард, вай ба ҷанг рафтан на танҳо барои он кӯшиш мекард, ки қаҳрамонӣ мардонагӣ нишон диҳад. охир шабона, агар шӯрапуштон ба модараш ҳамла кунанду вай бо ҷасорат ва нафрат худро ба сари онҳо андохта модарашро муҳофизат кунад, ин кораш магар таҳриқ додани орзуи қаҳрамонӣ мешавад? вай ин корро фақат барои он мекард, ки барои шахси дар дунё аз ҳама азизтарин синаи худро сипар накарда наметавонист. наход, ки ҳамин тавр бошад, гуфт Хайрӣ бо овози пасти маҳин. сил аз куҷо часпид? наход ман надониста монда бошам. Пулот андак табассум кард. ин касалиро дар вақти нав сар шуданаш муайян кардан душвор, гуфт духтур. баъд фармуд, ки пагоҳ боз як бор наздаш биёям. ҳа, воқеан месурфидӣ. ба дилам омада буд, гуфт Хайрӣ ба хаёл рафта. буваҷон, гапи ӯро қатъ кард Пулот. монед дар ин бора гап назанед. ман сиҳатам. онҳо на ин ки аз дурии роҳ, балки аз бори гарони ғаму андӯҳ, ғарқи фикру хаёл ба қишлоқ хастаю монда даромаданд. шаб шуда торикӣ доман паҳн мекард. абрҳои ғафсу сиёҳ баъзан рӯи моҳро мепӯшониданд. Пулот хурсанд буд, ки дар ин торикӣ чеҳраи ӯ модараш Баҳор намебинад. Хайрӣ чанд бор писарашро ба гап гирифтанӣ шуд, аммо вай хомӯш бо андешаҳои худ банд буд. фақат ҳангоми ба ҳавлӣ расида омадан ба Баҳор нигариста кинояи талхе гуфт.
ман акнун турахонофи ту бар ин дар ақибгоҳ барои ғалаба хизмат мекунам. баҳор гӯё ки ин гапҳои дар ҳаққи Турахонов гуфташударо нашунида бошад, эрод гирифт. монед ин гапро Пулот, худатон гуфтед ки шумо сиҳат саломат. охир дар байни бачаҳои синфамон аз ҳама зуртараш шумо будед. шифо ёфта ба аскарӣ рафтан мегиред. баъди анҷом ёфтани ҷанг, ҳа? гуфт Пулот. хайрӣ ба писараш ҷиддӣ нигарист. Пулот, айб нест магар? ҷанг пештар тамом мешавад гуфта ноҷамъ мешавӣ? ин гапат чӣ маъно дорад? худат мефаҳмӣ? муаллима ба гап ҳамроҳ шуда тарафдорӣ кард Баҳор. вай дар бораи қаҳр гуфт. аҳволи ӯро худатон мебинед. лекин Хайрӣ сахтгир буд. дар сари қаҳр не, ин гапро худписандӣ аз ҳад гузаро гуфта метавонанд. Пулот дар ҷояш боз истод. рӯ ба тарафи Баҳор гардонд. чеҳрааш гирифта ва хашмгин буд. маро ҳимоя накунед ҳам мешавад. бувваам ҳақ. ман гапи ахмақона гуфтам. ба меҳрубонии шумо эҳтиёҷ надорам. бачаҳо балои ҷон гуфтанашон ҳамин нидо баровард Хайрӣ. бувваҷон монед. Баҳор равад, ман ӯро дидан намехоҳам. Пулот. Баҳор ҳам ба ӯ муносиб ҷавоб гуфтанӣ буд, вале алам ва афтодаҳолии Пулотро дар чашмонаш дида ба тарафи дигар рӯ гардонду раҳмомез гуфт. дилатонро танг накунед, Пулот. ман ҳозир меравам. муаллима, хуш бошед. гапҳои дар сари қаҳр гуфтаи Пулот Баҳорро наранҷониданд. вай дар ҳақиқат ба Пулот сидқан раҳм мекард. Баҳор ҷавон ва ҳанӯз талхию ширинии зиндагиро начашида бошад ҳам, худро ба ҷои дигаре монда дида метавонист. Баҳор сархам оҳиста аз ҳавлӣ баромада рафт. Хайрӣ аз оринҷи писараш гирифта гуфт. худатро дор, Пулот. инсони ҳақиқӣ бош. дар ҳамин ҷо ҳам ба диёрат ба мардуми он фоида расонида метавонӣ. бувваҷон, барои чӣ бо ин гапҳои умумӣ тасалло медиҳед? дар ин ҷо ман чӣ фоида расонида метавонистам? гуфт Пулот. ба ту гап зану бин. барои чӣ гапи умумӣ будааст? ту одамони машғули меҳнати ҳалоли ақибгоҳро ҳақорат мекунӣ? ман, Халил бобо, Баҳор бар ин одамон қувваташонро дареғ надошта дар ақибгоҳ кор мекунанд. ту онҳоро таҳқир мекунӣ. бувваҷон, роҳи шумою Баҳор ва Халил бобо дигар. охир ман йигит ҳастам. ту йигит бошӣ, худатро йигит бар ин нигоҳ дор. худатро даст гиру касонеро ки ба ту зарра бар ин бадӣ накардаанд наранҷон. барои чӣ ба Баҳор сахт расидӣ? ту барои орзую умедҳоят мубориза бар. барои худат коре пайдо намо ки зуру ғайрати худро сафарбар карда тавонӣ. зиндагии ҳақиқӣ барои инсон ин ҷанг не, сулҳу амонӣ зиндагии ҳақиқӣ аст. ту дар шароити сулҳу амонӣ ва қаҳрамон шудан одат кун. бувваҷон, охир гап дар қаҳрамонӣ аст магар? ман бояд вазифаи одам дар ҳар ҷое ки бошад ба ватан фоида овардан аст. инро фаҳмидан дар кор. гапи ӯро бурида гуфт Хайрӣ. Хайрӣ аз таҳти дил ҳис мекард ки ҳозир бо писараш бояд фақат ҷиддӣ гап занад. ӯро тасалло додан не, балки сахт танбеҳ додан фоида дорад. вай ҳамин таврам кард. Пулот дар аввал гапи модарашро гардонида бошад ҳам, оқибат сар поён афканда ҳамаи панду андарсҳои ӯро гӯш кард. вай гӯё рафта хоб кунед бувваҷон мегуфта бошад, ба Хайрӣ бо гардани хам нигаристу баъд худаш ба хонаи хобаш даромад. модари зор бо ҳамин нигоҳи писараш аз ҷаҳл фуромада меҳраш боз дамид. дар як кунҷи суфа ғамангез сар ба зону амонат нишаста воқеаҳои гузаштаро ба хотир оварду дилаш ба писараш сӯхт. ба фронт ба назди падараш азму ҷазм кардани Пулот ба дарди Хайрӣ дард зам мекард, ки ин табиӣ буд. охир модар аст ӯ, аммо вай нарафта монд. аз он ки писари якаву ягонааш бо худаш монд, мебоист хурсанд бошад. лекин ҳолати ҳозираи писараш ки
худро аз ҳамсину солҳо ва аз қатори онҳо ҷудо монда ҳис карда азоб мекашид, ба замиин ба вай бемории ба гуфтан забон нараванда часпидааст. ба болои захми дили Хайрӣ намак пошидан буд. Вай нағз мефаҳмид, ки ношуд ба хизмати ҳарбӣ ношоям, суханони дили Пулодро чӣ дараҷа маҷрӯҳ ва рӯҳашро паст мекунад. ҳайдар, азизи ман, дар пеши чашмони Хайрӣ шавараш намоён гашт. Чӣ кор кунам? Ба Пулод нигарам, ҷигарам хун мешавад. ҳозир ҳардуямон ҳам ба маслиҳати ҷиддӣ ва хиратмандонаи шумо муҳтоҷ ҳастем. Пулод ба суханони шумо диққат медиҳад. мактубҳоятонро такроран хонда аз бар мекунад. барои чӣ акнун хат наменависед, азизам? бовар мекунам, ки шумо зиндаю саломат ҳастед. бовар накардан мумкин не, ки шумо зинда набошед. Инро ақлам намегирад. зудтар хабар фиристонед, ҷонам. моҳии беоб, паррандаи бебол, инсон беэътимод зиста наметавонад. ба писарам ҳам эътимоди комил дорам, ки вай дар зиндагӣ мавқеи худро ёфта метавонад. оё шумо медонед, ки тақдири фарзандамон маро аз касалиаш ҳам зиёдтар ба ташвиш меандозад. сил будааст. сил ин касали андак не. маънии фалокат аз зери по мебарояд гуфтанашон ҳамин будааст. сил. ин беморӣ ҳаёти чӣ қадар одамҳоро барбод додааст. дар ин бора фикр кардан ҳам худаш як даҳшат аст. албатта ҳозир замона дигар аст. даъво мекунанд. бовар мекунам, ки вай сиҳат шуда меравад. хайрият, ки ин касалиро дар вақти нав акнун сар шуданаш донистанд. албатта пешгирӣ мекунем. оҳ, сабру тоқат мекарда бошам ё не? ана аз инаш метарсам. аз ин санҷиши сахт гузашта ва аз бори ғам наҷот ёфта метавониста бошам ё не? ҳеҷ қисса не. барои шумо ва писари азизам ба ҳар гуна имтиҳоне ҳам бошад, ман тайёрам. сабру тоқат ва бардошт кунам. баргҳои беди сари суфа ба ҷунбиш омада гӯё ӯро дилбардорӣ мекарданд. абрҳои осмон парешон ва ҳаво соф шуда буд. ситораҳои беҳисоби осмонӣ бо ранги махсус шӯълапошӣ мекарданд. ҳамин ситораҳо эҳтимол дар болои бемористоне, ки он ҷо Ҳайдар хобидааст, нур мепошиданд. шояд вай ҳам дар ҳамин шаби пурнур бедор бошад. аҷаб нест, ки бо ситорагон бо шаби моҳтобӣ ва хаёлан бо Хайрӣ суҳбаткунон нишаста бошад. ҳой ситораҳо, агар шумо ба Ҳайдари азизи ман чашмакӣ зада хабар медодед, ки ману Пулод ӯро чӣ андоза пазмон шудаем, бе вай зиндагӣ барои мо чӣ қадар душвор аст. хаёлона аз дил мегузаронид, Хайрӣ. пулод аз рӯи одати ҳаррӯза саҳарӣ аз ҷой бархоста бо тарбияи бадан машғул шуд. ба оби сард дастурӯ шуста, саросима ноништа карда, роҳи маркази раёнро пеш гирифт. ба вай лозим буд, ки имрӯз ба назди духтур дарояд, аммо дар бораи ин фикр ҳам накарда, рост ба комиссарияти ҳарбӣ рафт. дар ин ҷо мисли пештара одам бисёр буд. пулод ба қабулгоҳи комиссари ҳарбӣ даромада, ба навбатдор гуфт, ки назди комиссар даромаданӣ ҳаст. котиб фамилияи ӯро навишта, бо ишораи мунтазир мешавӣ, одамони дар он ҷо нишастаро нишон дод. то навбат ба вай омадан, қариб буд, ки дилаш танг шуда кафад. ниҳоят дарро кушода назди комиссар даромад. аз таъсири камхобӣ ва сахт монда шудан, ранги комиссар парида буд. дар сари мӯяш покиза тарошидаи ӯ ҷои рост буридаи ҷароҳат ҳамчун хати сурх менамуд. вай ба Пулод беэътиборона нигоҳ карда пурсид: бо кадом масъала омадӣ? рафиқ комиссар, комиссия маро ношоям баровард, аммо ман худамро сиҳат ва саломат ҳис мекунам ва барои дар назди ватан иҷро кардани вазифаам тайёрам. комиссар ё ба аҳволи Пулод ҳайфаш омад, ё овози ҷарангосии ӯ сарашро ба дард овард. ба ҳар ҳол пешона пурчин карду
сар набардошта ҷавоб дод: комиссия кори худашро медонад. охир ман сиҳат ҳастам, рафиқ комиссар, гуфт Пулод. дар як шабонарӯз чеҳраи Пулод пажмурда, нишонаҳои рӯҳафтодагӣ пайдо шуда, чашмонаш ба дарун рафта буданд. комиссар вазнин нафасе кашид. вақтҳои охир вай бисёр касони аз комиссияи тиббӣ норӯзӣ баромадаро қабул карда буд. шояд ин ҳам аз ҷумлаи онҳое бошад. аз дил гузарониду баъдан ба рӯи Пулод нигоҳ карда пурсид: фамилият чӣ? Пулод Содиқов, гуфт Пулод. Содиқов кани бист, ту писари Ҳайдар Содиқов нестӣ магар? худи худаш ҳарбиёна бо қатъият ҷавоб дод Пулод. падаратро медонам. оҳанги сухани вай як нав дӯстии хайрхоҳона пайдо кард. то сар шудани ҷанг бо вай ҳамроҳ кор карда будем. чӣ, ту барои ба назди падарат рафтан саросима ҳастӣ? вай навбатдорро даъват карда аз ӯ хоҳиш кард, ки карточкаи ҳисоботии ҳарбии Пулод Содиқовро биёрад. Пулод ҳарду дастро ба паҳлӯяш гирифта наҷунбида рост истод. навбатдор карточкаи ӯро оварда ба комиссар доду рухсат пурсида баромада рафт. комиссар аз карточка сар набардошта ба Пулод гуфт: мана дар ин ҳуҷҷат сил гуфта навиштаанд. табобат кунанд, баъд мебинем писарам. ман сиҳатам, комиссия баҳонаҷӯӣ мекунад, гуфт Пулод. комиссар бо кафи даст чинҳои рӯяшро молиш дод. ин бачаҳои аҷоиб дар дилашон оташак доранд, аммо намедонанд, ки ба ҷанг фақат одамони солиму бардам ба кор меоянд. вай бо ҳамин гуна ҷавонҳо аз баҳс кардан ва талабу шикояти онҳоро бисёр шунидан монда шуда буд. мана боз яктояш дар назди ӯ. ба ӯ чӣ гӯяд? буду шуду гапро гуфт, намешавад. саломатият намебардорад, гуфт, гӯш намекунад. худи комиссар чӣ? вай ҳам ба носолимии худаш тан додан, иқрор шудан мехоҳад. тир хӯрда, ярадор шуда ва қарибӣ аз бемиристон баромада бошад ҳам, зуд ба фронт фиристед гуфта талаб карда менишаст. ба вай ҳам ин гуна гапҳоро мегуфтанд. намешавад, саломатият намебардорад, мегуфтанд. вагарна вай дар ҳамин хонаи пур аз дуди папирос ва дилтангкунанда нишастан орзуманд надошт. ба Пулод саҳл табассум карда нигарист. ман сиҳат мегӯӣ? ту фикр мекунӣ, ки ман ба ҷанг рафтанро намехоҳам? маро ана аз барои ҳамин вай ҷароҳати сарашро нишон дода намефиристанд. маҷбур ҳастам, ки дар ҳамин ҷо бо ту бар ин қаҳрамонҳо баҳсу мунозира карда нишинам. охир худат як фикр кун, комиссия барои ту баҳона кофта чӣ манфиат мебинад? ба ту қасд дорад? фарзанди ин гуна падар бо фаҳму фаросат будагист гуфта хаёл мекардам, гуфт комиссар. Пулод намедонист, ки акнун узр гӯяд ё сахттар талаб кунад. аз кабинети комиссар чун латтаи ба об тар карда берун баромад. ба ҳавлӣ баромада намедонист, ки чӣ кор кунад. хеле фикр карда нишаста, Анварро ба ёд овард. ба назди ӯ даромада маслиҳат карданӣ шуд. бигузор Анвар ба военком таъсирашро гузаронад. Анвар бояд ӯро фаҳмад, ки ин як ҳодисаи ғайри чашм дошт. падараш маҷрӯҳ боз дарак надорад, ки дар кадом ҳолат хобидааст. Пулод ба ҷанг равад, аз душман кини падарашро ситонад. чунон ки шоир дилро ба дил раҳест дар ин гумбади сипер гуфтааст, Пулод бо Анвар дар ними роҳ то райком рӯбарӯй омад. Анвар аз дур даст бардошта ба ӯ наздик шуд. ҷура, туро шамол аз куҷо паронид? пурсид Анвар. ба назди шумо мерафтам, гуфт ба худ ранги ҷиддӣ гирифта. сарам гаранг шудааст, ҳисобамро гум карда мондаам. дӯст бошӣ, ту ба ман ёрӣ расон, гуфт Пулод. гап зан канӣ, чӣ мехоҳӣ? бо ҷону дил ёрӣ медиҳам. маро ба армия намегиранд. Анвар Пулодро аз назар гузаронида афсӯс хӯрд.
дӯстам, ман аз ҳамааш хабардор. Ман худам аҳамият дода пурсида будам. Ба ман гуфтанд: барои чӣ хафа мешавӣ? Касалат дуруст шуда баъд меравӣ. Рӯҳ афтода нашав, дӯстам. Ба армия нагирифта бошанд, дар ақибгоҳ як ту намондаӣ ку. Ба мо ҳам нигар, қатъи комиссар дар ақибгоҳ нишастаем. Ба ҳар ҳол шумо бӯи борудро шамида омадед. Туро бина? Гуфт Анвар. Ба фикри ту мо барои шавла дар навбат меистодему ҳаққи худамонро гирифта омадем, ки дигарҳоро ба назди ошпаз роҳ диҳем? Не, агар ту ин хел фикр кунӣ, виҷдонан мегӯям, дӯстам, хато мекунӣ. Вай аз дасти Пулод гирифта гуфт: биё рафтем, камтар давр занем. Росташро гӯям, дар кабинет нишаста гап заданро дӯст намедорам. Расмиятпарастӣ аз ҳад гузаштанаш мумкин. Ману ҳардуямон рӯ ба рӯ омада мондем. Барои суҳбат ҳатман ба кабинет даромадан шарт набудагист. ҳамроҳ дар ҳавои кушод гапзанон кунем ҳам мешавад. Чӣ гуфтӣ ба ин гапи ман? Майлаш, гуфт Пулод рӯ турш карда. Акнун вай фаҳмида буд, ки аз Анвар ҳам умедвории ёрӣ шудан беҳуда аст. Бинобар он ҳавсалааш пир шуда, дигар ба вай фарқ надошт, ки ҳоло куҷо меравад ва чӣ кор мекунад. онҳо ба як канори маркази раён баромаданд. Аз ин ҷо рӯди хурде мегузашт. азоби он андаке салқинӣ меомада бошад ҳам, аммо салқинии он дами гармии сӯзонро, ки чеҳраҳоро арақшор мекард, гардонида наметавонист. ду канори руд сафедорзор буда, рӯзҳои тасфидани ҳаво одамон дар пайраҳаи зери он истироҳат мекарданд. ҳозир ҳаво дам, сафеддорҳо гӯё шах шуда монда буданд. Намеҷунбиданд, баргҳо низ шитирос намезаданд. онҳо ба салқинии руд ва сояи дарахтон расида, худро хеле бароҳат ҳис карданд. ту одами ғалатӣ ҳастӣ. Анвар Пулодро ба гапаш бовар кунонидан мехост. ҳамаи мо барои ҷанг не, барои мамлакат дар кор ҳастем. виҷдонан мегӯям, ки халқамон қувваҳои худашро оқилона тақсим мекунад. туро ҳам мефаҳмам, ки вуҷудатро барои ватан фидо кардан тайёр ҳастӣ. ватанпарварӣ ба хуни мо бо шири модар омадааст. дар фидокории мо ба ватан ҳам муҳаббат аст ва ҳам сипосгузорӣ. охир мо чаро ҷоннисорӣ мекунем? дигар хел рафтор карда ҳам наметавонем. ман чӣ гуфта истодам? дар ҷанг муҳаббати худро ба ватан аз баҳри ҳаётамон гузашта, хунамонро рехта изҳор карда метавонем. ту инро дар ин ҷо озмуда бин бо тамоми қувватат. аммо барои он ки бе ҳеҷ дудилагӣ ва ба ҳеҷ нолиш ба иҷрои коре ки халқ ба ту меспорад миёнбандӣ, барои ин ҳам ҷасорати мардонагӣ ва фидокорӣ бурдан шарт аст. виҷдонан мегӯям, ки агар тамоми зӯру қувватамро сарф карда ҳамин супориши партияро адо мекардам, аз худам мамнун ва қаноатманд мегаштам. онҳо то ба тахтакӯпрук, ки дар болои руд сохта шуда буд, рафта расиданд. дар чойхонаи он тарафи сой рӯи гилимҳои кӯҳна нишаста, чанд нафар мӯйсафед чойхӯрӣ мекарданд. рафтем чой менӯшем, гуфт Анвар. ҳозир ҷура аз гулӯям чой ҳам намегузарад, ҷавоб дод Пулод. ҳой Пулод, нидо кард Анвар қаҳр карда. ҳамин қадар ҷонамро коҳонида гап задаму боз намефаҳмӣ, а? чеҳраатро кушо чӣ? қадр кардани ҷидду ҷаҳди дигаронро ҳам ёд гир, дӯстам. қадр мекунам, гуфт Пулод бо дили нохоҳам табассум карда. онҳо ба қафояшон баргаштанд. Анвар бо таассуф ба чойхона нигоҳ карду суханашро давом дод. мо аз ҷанг баргашта барои чӣ ин гимнастёркаи арақ зер кардаамонро аз тан намекашем? ту дар бораи ин фикр мекунӣ? баъзеҳо барои иваз кардани либоси дигар надоранд. баъзеҳо иштироккунандаи ҷанг будани худро намоиш додан мехоҳанд. гап дар сари ин ҳам не. мо албатта ин либосро аз ҷанг ёдгорӣ гуфта намекушем. аз рӯи виҷдон гӯям, ҷанги лаънатӣ ба мо лозим набуд. ин ҷанг чӣ қадарҳо ба мо халал расонид.
виҷдонан мегӯям, ки дӯстам фидокорона меҳнат карданӣ ҳастам, то ки ин гимнастёркаам боз арақшор шавад. Мана ба қарибӣ вай барои аз аввал дар ин хусус гап назаданаш пушаймон шуда, ба пешонааш ҳуб пок зад. аз ҳамин гап сар кунам беҳтар будааст гӯ, ҳатман ба мо рафтанам дар кор. Пулот сарашро бардошта пурсид: ба куҷо? ба куҷо буданашро намедонӣ? Нашунидӣ? Ба қарибӣ аз раёнамон, аз Бахмалқишлоқ ҳам деҳқонони бисёр ба сохтмони Ғалабагес мераванд. пеши дарёи пурхурушро дошта стансияи электрикӣ месозем. дар он ҷо чунон муборизае сар мешавад, ки комитети комсомолии вилоят маро ҳам агитатор карда фиристодаанд. пагоҳ ба қишлоқатон рафта дар бораи аҳамияти ин геси азамат маъруза мекунам. ту муроҷиатномаи бинокоронро хондӣ? мо онро дар маҷлиси комсомолӣ муҳокима карда будем, гуфт Пулот. виҷдонан мегӯям, ки соз кардед, ҷавоб дод Анвар. акнун имконият дорӣ, ки ба ин муроҷиатнома бо кор ҷавоб гардонӣ. рафтан мехоҳӣ? мардро фақат майдон нишон медиҳад, гуфтаанд халқ. чӣ андоза қаҳрамон буданатро дар майдони кор нишон медиҳӣ. охир сохтмони Ғалабагес ҳам ин фронт аст. кай меравед? пурсид Пулот. мо солдат ҳастем. мо фармони командирро мунтазир ҷуро. аз мо киҳо мераванд, инро намедонӣ? пурсид боз Пулот. аз Бахмалқишлоқ? аниқ намедонам. ягон 50 нафар одам рафтанаш дар кор. ту дар рӯйхат нестӣ. рафтан ба худат вобаста аст. намунаи ибрати комсомолиашро нишон диҳ, ҷураи ҷон. ихтиёри рафтан гир. чӣ гуфтӣ? Пулот дар бораи ин сохтмон, ки дар соҳили дарёи азим сар шудааст, нағз медонист. ақлу ҳуши ӯ ба фронт рафтан банд шуда, дар бораи ба ин сохтмони азамати республика рафтан хаёл ҳам накарда буд. вай дар ҳаққи бунёди ояндаи зодгоҳи худ, Узбекистони офтобӣ не, балки дар бораи ҳимояи ватан фикр мекард ва ба он худро омода месохт. вай ҳоло ҳам ба ин умедвор ва комиссияро дар хатокорӣ айбдор менамуд. худашро гуфтанд, ки касали силро дарҳол муайян кардан кори осон не. вай ба саволи Анвар ҷавоби муҷмал дод. боз як бор ба духтур рафтанам лозим. кӣ медонад, мумкин аст, ки... виҷдонан мегӯям, ки гапи ӯро бурида гуфт Анвар. агар комиссия хато карда бошад, хурсанд мешудам. майлад, боз медидагистем. пагоҳ ба клуби Бахмалқишлоқ биё. ту ҳам нотиқи беҷо нестӣ кӯ. маърузаам чӣ хел гузашт мегуфтагистӣ. виҷдонан мегӯям, ки ҳам ту суҳбат карданро дӯст медораму, аммо нутқ карданро не. албатта ман вағз гуфта намешинам. ҳар чӣ донам, ҳикоя мекунам, суҳбати самимона мегузаронаму бас. мебиёям, қавл дод Пулот. вай бо Анвар хайрухушгӯён ба поликлиника равон шуду, аммо охирин шӯълаҳои умедаш хомӯш гаштанд. духтури хушфеъл ва пири рус, ки чашмони майдаи барроқ ва риши дарози нуктез дошт, гӯё аз пурра тасдиқ гардидани диагнози дирӯзааш хурсанд бошад, ба китфони Пулот тап-тап зада бо меҳрубонӣ насиҳат кард. «Йигитча, дар бораи ба ҷанг рафтан ҳоло ту фикр накарда ист? аммо ҳеҷ ҷои тарсидану хавотир шудан ҳам надорад. касалатро даво мекунем, албатта шифо меёбӣ. ин касалро дар вақташ дида ёфтем ва шушат паҳн нашудааст. ин касали нобобро дошта гирифтему, акнун зада меронем дузди ғадорро», хандида гуфт духтур. духтури пирсол аз хусуси касалии сил чунон гап мезад, ки гӯё коркуни милитсия такрор ба такрор бо ягон ҷинояткор гап мезада бошад. Пулот худро дошта натавониста ханда кард. духтури пир аз хандаи Пулот рӯҳ гирифта, боз бештар ба шавқ гап мезад. акнун вай ба суратгири кораш барор гирифтае монанд шуда буд, ки нигоҳи одами даркориро дар лаҳзаи лозимӣ дошта тавониста бошад. «Бисёр нағз, йигитча.
ҳамавақт сарбаланд хандида хурсанд шуда гаштан гиред. рӯҳи солим дорои аз ҳама беҳтарин. бо тартибу интизом зиндагӣ кунед. дар вақташ хӯрок хӯрдан, кор кардан, дам гирифтан, хоб рафтан ин аз ҳама муҳимтар. воқеан ҳар саҳарӣ ҳаргиз фаромӯш накарда бо тарбияи бадан машғул шавед. аммо вақти баданро шустан эҳтиёт бошед. дар ҳавои тоза бисёртар гаштан зарур. ҳамеша аз ҳавои тоза нафас гирифтан, бо он дӯст шудан, ҳар қадар ки тавонед онро дам кашидан шарт азизам. ҳар замон ба назди ман омаданро ҳам фаромӯш накунед. хайр бардам бошед азизам.